маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки ба имтиҳонҳои марказонидашудаи кишвар 81300 нафар иштирок намуданд. Натиҷаи имтиҳоноти ҳар довталаб шаби 19 ба 20 июл муайян карда шуд. 75000 нафар ба тақсимот роҳ ёфтанд. дар вилояти Суғ бошад 24000 нафар довталабон аз қайди маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштанд ва наздик 90% довталабон ба тақсимот роҳ ёфтанд, яъне онҳо аз имтиҳон гузаштанд. эълони натиҷаи имтиҳонҳо дар кабинети инфиродии ҳар як довталаб ва телефони мобилии довталаб ки дар вақти ба қайдгирӣ нишон дода буданд ирсол карда шуд ва довталабон имкон доштанд ки аз кабинети инфиродияшон ва аз телефонҳои мобилияшон оид ба натиҷаи имтиҳонҳояшон огоҳӣ пайдо кунанд. бояд ҳаминро қайд намояд ки новобаста аз оне ки мо ба телефони мобилии довталаб смс паёмак ва ҳамчунин дар кабинети инфиродии довталабон натиҷаи имтиҳонҳои онҳоро ирсол намудем, дар 10 шаҳру ноҳия марказҳои иттилоърасонӣ аз ҷониби маркази миллии тестӣ ташкил карда шуд. аз ҷумла дар вилояти Суғ, дар шаҳри Истаравшан, дар заминаи гимназияи 5, дар шаҳри Хуҷанд, дар бинои бахши минтақавии марказ ва ҳамчунин дар шаҳри Панҷакен маркази иттилоърасонӣ ташкил карда шуд ки кормандони маркази миллии тестӣ дар он ҷо давоми 3 рӯз қабули шаҳрвандонро ба роҳ монданд. ва дар ин баробар мо имкон дорем ки он довталабоне ки аз натиҷаи имтиҳонҳояшон норизо ҳастанд дар давоми 3 рӯз аз санаи 20 то санаи 22 июл аризаи апеллясионӣ, яъне ки вобаста ба норизо будан аз натиҷаи имтиҳонҳояшон, бо аризаи апеллясионӣ муроҷиат кунанд ба ҳамин 3 марказҳои иттилоърасоние ки маркази миллии тестӣ ташкил кардааст. инчунин онҳо метавонанд мустақиман аз сомонаи маркази миллии тестӣ намуна аризаи апеллясиониро дастрас намуда аз шаҳр ё ноҳие ки дар он ҷо истиқомат мекунад аризаро хонапурӣ карда ба маркази миллии тестӣ ба почтаи электронии маркази миллии тестӣ ирсол намуда кормандони маркази миллии тестиро вобаста ба ҳамон норизо буданашон аз натиҷаи имтиҳонашон огоҳ созанд. тақдири ин гурӯҳи довталабони кишвар шаби 24 июл ҳал хоҳад шуд, ки оё онҳо донишҷӯ гардиданд ва ё не, зеро натиҷаи имтиҳонҳо муайян шуд ва онҳо ба тақсимот роҳ ёфтанд. аммо ҳоло дақиқан гуфта намешавад ки онҳо ба ихтисосҳои интихоб кардаашон мушарраф мешаванд ё не. агар вобаста ба натиҷаи имтиҳонот мушкилӣ ва ё норозигӣ аз ҷониби довталаб ба вуҷуд омада бошад, онҳо ба маркази иттилоърасонӣ тариқи ариза бояд муроҷиат намоянд то ба суоли худ посухи мушаххасро ба даст гиранд. ҷаи имтиҳон ки санаи 20 июл баргузор гардид, ин маънои сазовори номи донишҷӯ гардидани довталабонро надорад, зеро ки марҳилаи асосӣ, яъне ки марҳилаи сазовори номи донишҷӯ гардидани довталабон санаи 24 июл муайян карда мешавад ва дар ин ҳолат довталабон метавонанд ки боварии комил ҳосил кунанд ки онҳо ба кадом муассисаи таҳсилоти миёна ё олии касбӣ ки дар комбинатсияи ихтисосҳои интихоб намудаашон ҷой дорад донишҷӯ шудан, аз рӯи ин огаҳӣ пайдо мекунанд. лекин имрӯз натиҷаи имтиҳонҳо моҳият ёки маънии сазовори номи донишҷӯ шудани довталабонро надорад. ин танҳо натиҷаи имтиҳонҳои маркази миллии тестӣ аст. зиёда аз 88-90% довталабоне ки ин маълумотҳои тахминӣ ҳастанд дар имтиҳон иштирок намуданд, онҳо ба озмуни тақсимот роҳ ёфтанд. лекин натиҷаи тақсимот муайян мекунад ки чанд фоизи довталабон сазовори номи донишҷӯ мешаванд ва инро мо рӯзи 24 июл ба шумо хоҳем дод. соли таҳсили хониши 2020-2021 дар ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи довталабон нисбат ба соли гузаштаи таҳсил наздик ба 7000 нафар кам аст. сабаби кам ба рӯйхат гирифтани довталабон ба маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба пандемияи коронавирус алоқамандӣ дорад. аммо шумораи довталабони вилояти Суғ дар қиёс ба соли таҳсили гузашта зиёд аст, зеро дар Суғ хоҳиши идомаи таҳсил ба донишгоҳҳои оливу касбии ҳудуди кишвар бештар ба назар мерасад. шумораи хатмкунандагони соли 2021 34000 чанд нафар ҳастанд. мо вобаста ба шумораи хатмкунандагон агар ба инобат гирем, нисбати соли гузашта дар вилояти Суғ 61 нафар зиёд ҳастанд ва муқоисаи ҳамун нисбати соли гузашта нишон медиҳад ки мо ягон хел таъсири манфии мусбаташ нест. ин аллакай омили асосие нишон рабт медиҳанд ба пандемия COVID-19
ки сабаби асосии кам шудани довталабон дар сатҳи ҷумҳурӣ, лекин дар мо ягон хел таъсир расондагӣ нест. яъне ки чӣ гуна ки соли гузашта ҳамон қадар довталаб буд, имсол ҳам ҳамон қадар аст 64 нафар ё 60 нафар довталаб нисбати соли гузашта бо дар назар дошти шумораи хаткунандагон. чунки шумораи хаткунандагон соли гузашта зиёдтар буд, имсол камтар ки аст. вобаста ба кам будани шумораи хаткунандагон фоизи аз қайд гузаштагион як чанд нафар зиёд шуд. бо дар назар дошти ин ҳисоб мекунем агар як хел аст. лекин дар умум агар гирем дар ҷумҳурии тоҷикистон 7000 нафар довталаб нисбат ба соли гузашта кам буд. ва имсол ман ҳозир гуфтам 88-90% довталабон ба озмуни тақсимот роҳ ёфтанд. муҳтавош ҳамун аст ки мо классери панҷум классери чорум ки зиёд ки аз шумораи довталабоно, лекин ҷо кам аст. мо классери 4-5 пур мешавад, классери якум барои мисол мегирем, классери якумо бисёртар чӣ холӣ мемонад? коллеҷи кишоварзӣ ноҳиям аст ҷо, коллеҷи кишоварзӣ политехникӣ Зафаробод, коллеҷи муҳандисии политехникӣ ноҳияи Ҷабор Расулов. ҳозир дар ҳамин ҷа нақшаи қабулаш 20% аст. умуман довталаб надорад. ҳамедед ёки аслан ҳозир коллеҷҳои тиббӣ ниёз надоранд реклама ба ё тарғиб ба ё ки муаррифӣ кардан. ҳатто мо дар давраи ҳуҷҷатсупорӣ агар шумо омадагӣ бошед, умуман ягон нафар намояндаи коллеҷҳои тиббӣ намебиёд, барое ки зарурат ба чӣ нест, лекин ҷомеа худаш аллакай вай мекунад. мазон ҳозир дар шаҳри хуҷанд коллеҷи инноватсионӣ дорем, коллеҷи технологӣ дорем. рости гап соли гузашта ҳатто мисол 50% нақшаи қабулаш пур нашуд. ҳаминҳо асосан аз ҳисоби чӣ пур мекунад? ҳамин рӯзи 24 пай мешавад, бачаҳо аз 5 классер меғалтанд, аз 4 классер меғалтанд. инҳо имкон доранд ки дар гурӯҳи ихтисосҳои коллеҷҳое ки нисбатан талабот кам ҳастанд ба он ҷо чӣ кунанд. пас аз 3 рӯзи дигар довталабони кишвар соҳиби унвони донишҷӯӣ мегарданд. ҳоло 75000 нафар довталабон ба тақсимот роҳ ёфтанд ва эҳтимолияти донишҷӯ гардидани онҳо вуҷуд дорад. шумораи донишҷӯёни соли таҳсили хониши 2020-2021 шаби санаи 24 июн аниқ хоҳад шуд. дар ҳоли ҳозир дар тоҷикистон 75000 нафар интизоранд ки ба курсии донишҷӯӣ менишинанд. зурши мафнушкурова, Юсуф Юнусов барои барномаи иттилооти хабар.